боғдорӣ шуғли асосии мардуми Исфара ба ҳисоб меравад. Дар шаҳру диёти Исфара аз қадимулайём ба бунёду васеъ намудани масоҳати боғоти зардолу таваҷҷӯҳ бештар буда, ҳосили он манбаи асосии даромади сокинон ба ҳисоб меравад. Дар шаҳру диёти Исфара зиёда аз 20 навъи зардолу аз ҷумла навъҳои хурмоӣ, мирсанҷалӣ, тоҷибоӣ, зард ва сурх, кадухурмоӣ, шишахурмоӣ, бинигорӣ, қандак, субҳонӣ ва ғайра парвариш карда мешаванд. ҳосили боғоти зардолу ҳам дар шакли тар ва ҳам дар шакли хушк ба хориҷи мамлакат содирот карда мешавад. дар шаҳри Исфара дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ зиёда аз 12 000 гектар боғот мавҷуд мебошад ки зиёда аз 11 000 гектарашро боғи меваи зардолу ташкил медиҳад. зиёда аз 13 000 хоҷагиҳои деҳқоние ки аксари онҳо шуғли асосии онҳо боғпарварӣ мебошад, имрӯзҳо зиёда аз 50 намуди зардолие ки дар шаҳри Исфара маъмул аст ва асосан дар майдонҳои асосӣ 20 навъи онҳоро ташкил медиҳад. имрӯз аллакай меваҳои пешпазаки зардолуи шаҳрбори шаҳри Исфара пухта расидааст ва аллакай аз тарафи якчанд соҳибкорон ба содирот низ бароварда шуда истодаанд ва он меваи зардолие ки имрӯз пухта расида истодааст аз тарафи хоҷагидорони шаҳри Исфара бо сифати хубу аъло хушконида шуда ба шаҳрҳои Федератсияи Россия барои содирот бароварда мешаванд дар оянда. боғпарварони шаҳри Исфара дар парваришу истеҳсоли меваи зардолу таҷрибаи хуб дошта, иқлими мусоиди минтақа имкон медиҳад ки ҳосили хуб рӯёнида шавад. ҳамасола аз ҳисоби заминҳои бекорхобида, аз ҳисоби заминҳои чарогоҳ боғҳои нави замонавӣ низ бунёд карда шуда истодаанд. аз ҷумла бо супориши вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола он дарахтони боғоти пире ки каммаҳсул шудаанд, ҳамасола наздик 100 гектари он аз нав барқарор карда шуда истода, ба ҷои онҳо низ аз ҳисоби дарахтони нави хуби содиротӣ дошта боғҳои нав низ аз нав барқарор карда шуда истодаанд. хушбахтона имсол ҳосили зардолу хуб аст ва барои ҷамъовариву содироти маҳсулот аз тамоми имкониятҳо истифода бурда мешавад. зеро талабот ба меваҳои шаҳдбори кишвари офтобии мо дар хориҷи мамлакат хело зиёд аст. алҳол мавсими ғунучини меваи зардолу оғоз гардида, боғпарварони шаҳру диёти Исфара ният доранд ҳаҷми содироти зардолуи тару тоза ва шаҳдрези Исфараро ба хориҷи мамлакат бештар намоянд. аллакай дар оғози ҷамъоварии ҳосил боғдорони шаҳри Исфара ба Федератсияи Русия ва Ҷумҳурии Қазоқистон зиёда аз 100 тонна меваи шаҳдбори зардолу содирот намуданд. маҳсули дастранҷи деҳқонон, меваҳои шаҳдбори ватан барои таъмини бозори истеъмолӣ ва содирот истифода гардида, даромад аз ҳисоби фурӯши меваҷот барои баланд гардидани сатҳи некуаҳволӣ мусоидат менамояд. мавриди зикр аст ки дар Исфара ҳаҷми асосии ҳосили боғоти зардолу бо роҳу усулҳои махсус хушк карда мешавад, зеро меваи хушк муҳлати нигоҳдориаш дароз барои захира ба давраи зимистон мувофиқ, ҳамзамон дар ҳама фасли сол имконияти содирот ва фурӯши он мавҷуд аст. ҳамзамон як қисми ҳосили боғот барои истеҳсоли афшураю нӯшоба ва мураббо ба корхонаҳои коркарди мева пешниҳод карда мешавад. аз ҷумла дар корхонаи Субҳи Ватан аз меваи зардолу, нӯшобаю афшура ва мураббо омода карда мешавад ки ба ин навъу намуди маҳсулоти аз лиҳози экологӣ тоза дар хориҷи мамлакат талабот зиёд аст. имрӯзҳо кӯшишу талоши хоҷагидорон ба он равона шудааст ки ҳосили боғоти зардолу сари вақт ва беталаф ҷамъоварӣ карда шавад. собир Аюбӣ, шаҳри Исфара, ахбор.